муҳимтарин хабару гузоришҳои рӯз барномаи иттилоотии пайғом аз телевизиони симои шаҳри Панҷакент манзуратон аст. Ассалому алайкум. бо сабаби ба вуҷуд омадани садама дар канали Мархедар аз тарафи масъулин корҳои таъмирӣ ба анҷом расонида шуд. таъмини кори муназзами иншооти обёрӣ ки гарави ҳосили фаровон аст, аз масъалаҳоест ки мавриди таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. бо вуҷуди таъсири тағйирёбии иқлим ва дар оғози мавсими обёрӣ, камобии дарёҳои ҳудуди шаҳр, мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ҳамаи ниҳодҳои марбутаро барои таъмини муназзами киштаҳо бо оби полезӣ сафарбар намуда, мушкилоти дар ин самт пешомадаро сари вақт ҳал менамояд ва ҳоло таъминот бо оби полезӣ дар сатҳи хуб роҳандозӣ шудааст. баробари ин резиши об аз зери маҷрои канали Марғедар ки тавассути он беш аз 5000 гектар замин дар 4 ҷамоати деҳот обёрӣ мешавад, дар мавзеи Шоҳзод рӯзҳои охир боиси ташвиши зиёд гардид. ба хотири пешгирии хатари лағжиши соҳил, бастани об ба канал чанд рӯз қатъ шуда, бо маслиҳати мутахассисон сабабу омили садама муайян гардида, ҷиҳати бартараф намудани он тадбирҳои фаврӣ андешида шуданд. бо супориши раиси шаҳри Панҷакент барои бартараф намудани ин садама ва пешгирии хатари лағжиши соҳил бо сарварии муовини раиси шаҳр ситод ташкил шуда, техникаю таҷҳизоти зарурӣ сафарбар гардиданд. ҳамарӯза корҳо дар ин самт идома дорад. бо вуҷуди ин назорати маҷрои об дар ин мавзеъ шабонарӯзӣ идома дошта, мутахассисон барои мушаххас намудани нуқтаи резиши об ва андешидани чораҳои фаврӣ барои бартараф кардани оқибатҳои эҳтимолии он тадбир меҷӯянд. кишоварзони шаҳри Панҷакент дар заминаи дастуру супоришҳои пешрӯи муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кишти такрории зироатҳоро вусъат медиҳанд. аз ҷумла дар хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоатҳои деҳоти Халифа Ҳасан ва Сӯҷина ин иқдом хуб ба роҳ монда шудааст. таври сарвари хоҷагии деҳқонии Саидқули ҷамоати деҳоти Сӯҷина ҳангоми боздиди раиси шаҳри Панҷакент аз майдони киштии такрорӣ иттилоъ дод. онҳо баъди ҷамъоварии картошка ки ҳосилнокиаш аз 300 центнер бештар аст, дар 1 гектар арзан кишта, ҳоло ба обёрии он машғул ҳастанд. деҳқонони кордида мегӯянд, ки аз ин зироати зудрас дар шароити Панҷакент аз кишти такрорӣ ҳосили хуб гирифтан мумкин аст. дар хоҷагии деҳқонии ба номи Саъдулло Рӯзиеви ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан баъди ҷамъоварии ҳосили картошка, кишти шалғам, турб ва ҷувори маккаб барои хӯроки чорворо ба роҳ мондаанд. дар хоҷагии ёрирасони қисми ҳарбии қувваҳои марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ки дар мавзеи дашти маллаи ҷамоати деҳоти Сӯҷина воқеъ аст, ҷамъоварии картошка идома дорад ва баъди анҷоми он дар замин шалғам ва турб кишт мекунанд. гузориши Сабрина Акрам ва Исмоилҷон Холов. дар доираи сиёсати муваффақи хориҷӣ ки бо роҳнамоиҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешрои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ мегардад. тоҷикистон бо созмонҳои байналмилалӣ ва институтҳои молиявии ҷаҳонӣ шарикони рушд, ҳамкории судбахшро роҳандозӣ менамояд. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ҳамоҳангсози лоиҳаи идоракунии ҳамгироии захираҳои табиӣ барои рушди одилона ва устувор дар водии Зарафшон ки бо маблағгузории Иттиҳоди Аврупо ва фонди Оғохон татбиқ карда мешавад, Зумрат Норматоваро ба ҳузур пазируфт. ҳамоҳангсози лоиҳа дар бораи фаъолияти яксолаи лоиҳа ки ба татбиқи таҷрибаи пешқадам дар соҳаи кишоварзӣ, идораи ҳамгироии захираҳои табиӣ, беҳдошти сифати ғизои хонаводаҳо, дастрасӣ ба обро дар шаҳру навоҳии водии Зарафшон фаро мегирад, гузориш дод. татбиқи лоиҳа 5 сол идома меёбад. ҳамчунин раиси шаҳри Панҷакент бо ҳамоҳангсози бахши тоҷикистонии лоиҳаи барқарорсозии устувори ландшафтҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон ки як қисми барномаи минтақавии Resilient Cap
плюс мебошад ва дар ҷумҳурии Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Қирғизистон татбиқ мешавад. Солиҷон Мирзоев суҳбат анҷом дод. Иттилоъ дода шуд, ки татбиқи лоиҳаи мазкур дар шаҳру навоҳии Водии Зарафшон аз ҷумла шаҳри Панҷакент бо мақсади зиёд намудани масоҳати заминҳое, ки дар онҳо идоракунии устувори ландшафтҳо роҳандозӣ мешавад, таҳкими ҳамкорӣ бо мамлакатҳои Осиёи Марказӣ дар самти барқарорсозии ландшафтҳои байнисарҳадӣ соли гузашта оғоз шуда 5 сол идома меёбад. лоиҳаи мазкур аз ҷониби Бонки Умумии Ҷаҳонӣ маблағгузорӣ карда мешавад ва дар шаҳри Панҷакент низ татбиқи чанд зерлоиҳаро ҷиҳати ҳифзу барқарор намудани ҷангалзор пешбинӣ менамоянд. Изҳор шуд, ки мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент барои расидан ба ҳадафҳои татбиқи ин лоиҳаҳо ҳамаҷониба мусоидат ва ҳамкорӣ менамояд. гузориши Сабрина Акрамова ва Исмоилҷон Холов. бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои асосгузории сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва вазифагузориҳои раиси Вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ҷиҳати истифодаи оқилонаи замин, кишти такрорӣ, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз ҷамоатҳои деҳоти Халифа Ҳасан ва Сӯҷина дидан намуд. дар вазъияти мураккаби сиёсию иқтисодии ҷаҳон, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон истифодаи босамари ҳар қитъа заминро дар мадди аввал гузоштаанд. дар ин замина ва тибқи дастуру супоришҳои раиси Вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода, кишоварзони хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоати деҳоти лоиқшералии шаҳри Панҷакент ба истифодаи босамари замин эътибори ҷиддӣ медиҳанд. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ аз хоҷагии деҳқонии сомониён дида намуда ба истифодаи замин, парвариши зироат аз ҷумла тарбуз баҳои баланд дод. тавре сарвари хоҷагӣ Ҳаким Қурбонов иброз дошт. онҳо дар 11 гектар замин байни боғи навбунёд анвои гуногуни зироат аз ҷумла помидор, қаламфури булғорӣ ва дар 1 гектар тарбуз кишт намуда ҳосили фаровон роёнидаанд. тухми тарбуз ва дигар зироат аз хориҷи кишвар дастрас гардида, парвариши он тибқи нишондоди агротехникӣ ба роҳ монда шудааст. иттилоъ дода шуд, ки аз 1 гектар тақрибан 10 000 тонна тарбуз мегиранд ва харидорон онро аз худи киштзор мехаранд. ин таҷриба дар дигар хоҷагиҳои деҳқонии ҳудуди ҷамоат низ роиҷ аст ва домани кишти ин зироат сердаромаду серхаридор сол то сол меафзояд. идомаи барномаи иттилоотии пайғом. дар мавзеъҳои соҳили дарёи Зарафшон солҳои охир барои рушди моҳипарварӣ тадбирҳои мушаххас амалӣ мешаванд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо фаъолияти моҳипарварон шинос гардида барои зиёд намудани истеҳсоли моҳӣ ва таъмини бозори истеъмолӣ бо ин ғизои болаззат дар назди масъулин супоришҳои мушаххас гузошт. бо дастури пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент барои ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои соҳили рӯди Зарафшон ва роҳандозии моҳипарварӣ дар ин мавзеъҳо тадбирҳои судманд андешида истодааст. бо дастгирии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Хайри Сафо дар соҳили дарёи Зарафшон, ки аз паҳлӯи деҳаи Ғӯсар убур мекунад, парвариши моҳиро ба роҳ мондааст. тавре ҳангоми боздиди раиси шаҳри Панҷакент иттилоъ доданд, ҳоло барои парвариши моҳӣ дар масоҳати беш аз 2000 метри мураббаъ 10 ҳавз бунёд гардида, дар онҳо 1,5 миллион моҳичаҳои навъи амури сафед, сазан ва карп ба парвариш гузошта шудааст. гуфта шуд, ки ин ширкат бунёди ҳавзҳоро идома медиҳад. барномаро идома медиҳем. мутобиқи дастуру супоришҳои асосгузории сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хонандагони муассисаҳои таълимӣ бо либоси мактабии истеҳсоли ватанӣ бояд пурра таъмин карданд. дар ин замина барои беҳтар намудани сифати либоси мактабӣ, мутахассисони маркази ташхиси минтақавии агентии тоҷикстандарти шаҳри Панҷакент барои соҳибкорон истеҳсолкунандагони либоси мактабӣ машварати омӯзишӣ баргузор намуданд. дар заминаи иҷрои супориши протоколии агентии тоҷикстандарт ва мактуби вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи маркази ташхиси минтақавии агентии
توجیکستاندار در شهر پنجکین در کارگاه دوزندگی محصول با اشتراک صاحبکاران، استحصال کنندگان لباس مکتبی، نمایندگان ساحه معارف مشورت آموزشی برگزار شد. سردار شعبه به معیاردراری تکنیکی و استانداردهایی مرکز تشخیص منطقوی آژانسی توجیکستاندار در شهر پنجکین علیشیر نورمحمدوف با راهبریت و متخصصان کارگاه‌های استحصال لباس مکتبی درباره طلبات رگلامنت و استانداردهای مقرر شده معلومات مفصل داد و در جریان این مشورت آموزشی با رفت دوختن لباس‌های مکتبی شناس گردیده توصیه و مصلحت‌های مشخص خویش را بیان کرد و اظهار داشت که واقعاً سال‌های آخر در کارگاه دوزندگی محصول به صفت اهمیتی کلان می‌دهند. استحصال لباس مکتبی شما مشغول میشید یکم عرض شکایت از طرفی یکم استعمال کننده نشده است. در همین وادی ظرفشون ما با قید نگرفتیم. این معلوم میشه که صفت ناست. و بهتر برای بهتر سازی با حرکت کنند. از طرفی اگه توجیکستان شرط کنید هر زمان منتظری. هر زمان اونا که اونده کاری آموزشی فرماندهی گذارنده میشه، مشورت گذارنده میشه. اون جایی که نقصانی هست سریع برمحل از طرفی استحصال کننده برطرف کنده میشه. در مشورت آموزشی سرمتخصص شعبه به معیاردراری تکنیکی و استانداردهایی دلیل مرزویف حاضرین را با طلبات استاندارد جمهوری تاجیکستان لباس مکتبی، شرط‌های تکنیکی، رگلامنت بی‌خطری جمهوری تاجیکستان، بی‌خطری محصولات تعیینات کودکان و نورسان شناس گردیده مقصد و مرام این مشورت را خیلی مهم ارزیابی کرد. مقصد اساسی مشورت امروزه ما در آن است که پس رگلامنت تکنیکی جمهوری تاجیکستان بی‌خطری محصولات تعیینات کودکان و نورسان می‌باشد. اصلا این مشورت ما درباره رگلامنت بی‌خطری روان شده. متخصص شعبه مذکور کامل جان بابایف با راهبران و متخصصان کارگاه‌های استحصال لباس مکتبی متن رگلامنت استانداردهای جمهوری تاجیکستان و ماهنامه ساحوی استاندارد را تقدیم نمود و از آنها درخواست نمود که باید طلبات رگلامنت و استانداردهای جاری شده را همه‌طرفه رعایت نمایند. مسئول شعبه معارف برنا اشور و رفت همکاری ها را با کارگاه استحصال لباس مکتبی محصول خیلی خوب ارزیابی کرد. سال روان شعبه معارف شهر در اون 136 مؤسسه‌های تعلیمی کار و فعالیت دارند با کارخانه دوزندگی محصول شهر وابسته است که سر لباس یگانه مکتبی رو همه مؤسسه‌های تعلیمی از همین کارخانه دوزندگی خریداری نمایند و این کارخانه دوزندگی با سر لباس مکتبی میتواند تمام مؤسسه‌های تعلیمی را تامین نماید. چندین سال است که این کارخانه دوزندگی محصول با شعبه معارف شهر شرطنامه دارد. یکم در این کارخانه به صفت سر لباس مکتبی دقت می‌دهد. سر لباس مکتبی که خوانندگان استفاده می‌برند و صفت خوب دارد. هر خریداران احترام خواهش که می‌شود که هنگام پیدا شدن نسخه‌های عاید لباس مکتبی می‌توانند که با مرکز تشخیص منطقوی آژانسی توجیکستان شهر پنجکین مراجعت نمایند. سرور کارگاه دوزندگی محصول والیده نصرالدین و برندگان و دوزندگان صاحبکاران استحصال کنندگان لباس مکتبی برای تشکیل مشورت آموزشی دسترس نمودن متن سندهای معیاری هفته‌نامه استاندارد به راهبریت و کارمندان مرکز تشخیص منطقوی آژانسی توجیکستاندارد شهر پنجکین عرضی سپاس نمودند. ما از بسیار چیزها باخبر شدیم، چیزهای فایده آور. از این کارخانه مینتداری خودم و این کارگران دوزندگی می‌نویسیم. تاکید شد در سال خانش 2023-2024 همه خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی منطقه زرافشان خاصه شهر و دهات پنجکین با لباس مکتبی خوش صفت استحصال وطنی تامین می‌گردند. گزارش
Аббос Ҳамросода, Исмоилҷон Холов ва Бобоҷон Шодиев. бинандагони гиромӣ, ҳоло бошад ба як муроҷиатнома мутаваҷҷеҳ бошед. муҳтарам роҳбарон, соҳибкорон ва сокинони шаҳри босонияи Панҷакент, ба ҳамагон маълум аст, ки солҳои охир дар кишварҳои ҷаҳон масъалаи таъмини оби нӯшокӣ ба мушкилоти глобалӣ табдил ёфтааст. дар ин раванд аз тарафи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ташаббусҳои наҷибона ҷиҳати таъмини аҳли сайёра бо оби тоза, пешгирии обшавии пиряхҳо, тағйирёбии иқлим ва татбиқи амалиёти байналмилалии об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 бо дастгирии Созмони Милали Муттаҳид ва аксар кишварҳои ҷаҳон амалӣ мешавад. бояд зикр намуд, ки дар фасли гармои тобистон таъмини оби нӯшокӣ барои сокинони шаҳри Панҷакент каме мушкил гардид, ки ин сабабу омилҳои худро дорад. аз ҷумла беҳуда ҷорӣ шудани оби нӯшокӣ дар ҳавлию кӯчаҳо, корхонаҳои алоҳида, обёрии заминҳои назди ҳавлигӣ, бемурват истифода намудани хатҳои обрасонӣ ва бемасъулиятии истифодабарандагони об аз сабабҳои ташвишовар ба шумор меравад. барои ислоҳи мушкилӣ мутахассисону кормандони корхона мунтазам бо раисони кумитаи маҳаллаҳои шаҳр, истифодабарандагони об суҳбату мулоқотҳо гузаронида, онҳоро ба истифодаи сарфакорона ва оқилонаи оби нӯшокӣ даъват намуданд. илова бар ин, дар ҳамкорӣ бо кормандони телевизиони симои шаҳри Панҷакент санҷишҳои соҳавӣ гузаронида, аз роҳбарону соҳибкорон ва истифодабарандагони об даъват гардид, ки дар моҳҳои гарми тобистон оби нӯшокиро исроф накунанд. истифодабарандагони об бояд бидонанд, ки бо сабабҳои табиӣ сарчашмаҳои об дар шаҳри Панҷакент барои таъмини аҳолӣ ва хоҷагии халқ, ки нисбат ба солҳои пеш хеле зиёд шудааст, пурра кифоят намекунад. бинобар ин, маъмурияти корхонаи фаръии давлатии обтаъминкунӣ ва канализатсияи шаҳри Панҷакент ба ҳамаи истифодабарандагони об муроҷиат менамояд, ки оби нӯшокиро ҳамчун неъмати бебаҳо ҳифз карда, беҳуда истифода набаранд ва дигаронро ба сарфаи об ҳидоят намоянд. агар дар ҳавлиҳои заминӣ ва муассисаву корхонаҳо обро дуруст ва тибқи талабот истифода баранд, таъмини оби нӯшокӣ ва фишори он барои биноҳои баландошона беҳтар хоҳад шуд. набояд фаромӯш кард, ки мутобиқи қонунгузориҳои амалкунанда нисбат ба роҳбарону соҳибкорон ва шаҳрвандоне, ки оби нӯшокиро худсарона ҷорӣ менамоянд, сарфаи онро риоя намекунанд, чораҳои маъмурӣ андешида мешавад. бори дигар ба шумо истифодабарандагони оби нӯшокӣ муроҷиат менамоем, ки барои истифодаи сарфакорона ва пешгирӣ аз исрофи оби нӯшокӣ ҳаматарафа мусоидат намоед, зеро аҷдодони мо барҳақ фармудаанд: сарфаи об кори хайру савоб. маъмурияти корхонаи фаръии давлатии обтаъминкунӣ ва канализатсияи шаҳри Панҷакент. тамошобинони азизу арҷманд, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. дар рӯзҳои истироҳатӣ барои ҳар яки шумо саломатӣ ва хушҳолиро хоҳонем. хайр.